Салому дуруди бепоён, дӯстони азиз. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, ки ба ёри Парвардигор ва дастгирии шумо, модарон, падарон, хоҳарон, чӣ шахсое ки хайрхоҳон, тоҷирон, чӣ касе ки и бародара хайр кардем. Ман, алҳамдулиллоҳ, картаи бародара дидам, 5000-у, 6000-у, 3000-у, чӣ қадар суммаи калоне ки, алҳамдулиллоҳ, мепардоед. Боз мегӯм, ки алҳамдулиллоҳ, дар картаи бародар 1 493 000 ҷамъ шид. Бародара имрӯз гуфтем, ки мақсад ки сумма снимать ки рафта, бечора наёфтай, 50 000-ша снимать кардай, 1 443 872 рублиш дар карта мондагӣ, 50 000-аш наличный. Бародарҷон, Худо аз ҳар як кадоми шумо розӣ бошад, ки Аллоҳ шоҳида, ки аз ҳамат миннатдор ҳастам. И дар як рӯз и сум ҷамъ кардан барои бародарам Даврон и ғайри имкон буд. Мо боварӣ доштем, ки иншоалло дастгирӣ мешид, аммо и қадар не ки чӣ мегӯянд. Мутаассифона, Ютуби моро маҳкам кардан ба сабаби ҳамин видеои бародар буд. Хайгиам хайр ҳастан, иншоалло мо восстановить мекунем. Як Ютуби дига нав кушодагӣ ҳастем, ки алҳамдулилло ҳаракат мекунем, ки ҳамия дастгирӣ кунем, сарҷамъона бо пеш биравем. То муваққатан маҳкамаш кардиян, иншоалло бо восстановить мекунем, ҳаракат мекунем. Акай Давроҷон, чӣ гуфтани ба халқ? Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Ба хости Худованд ва ба дастгирии шумо, ба кӯмакҳои шумо, хеле акавуҷон қайд карда, ҳамин қадар маблағ аз ба дастгирии шумо Чанд қадар маблағ? Шид 1 миллиону нӯҳсаду 1 миллиону 400 493 ҳазор ҷамъ шидаги. Инҷа 50 000. 50 000. Инҷа 443. 1 миллион 443-ш мондаги. Сабабе ки натонистем рафта, ягон банкомат наёфтам. Иншоалло, саҳарӣ бо хости Алло аз давоми кор мешем, аз давоми тобат мешем. Чанд қадаре ки ба мо кӯмак кардем, Худованд аз шумо розӣ бошад. Худованд хайрои каргии шуморо ба даргоҳаш қабул бигардонад. Ҳар куҷое бошед, Худованд аз шумо розӣ бошад. Салому алайкум, дӯстони азиз. Иншалло, ки омад хубе, дар ҳаққи мо дуогӯ боше. Алло нигаҳбонту боша, бародаро. Ин хела суми калонай. Аллоҳ хайрои карагитонро ба даргоҳаш қабул кунад. Хеле ки бародармон ака Бобоҷон гуфт, дастгирӣ кунед канали навша бо, иншалло, пешравиш барои мардуми кӯмак хостагӣ, мақсад ки бисёртар шавад. Алло нигаҳбонту бошад, зинда боше, дуогӯ боше, иншалло. Бале, дӯстони азиз, алҳамдулилла, аз ҳамат миннатдорам. Дуои падару модарон ҳамо дар ҳаққи шумо ҳастед, яъне ки шумо ҳастед, ки каналҳои мо пеш мераванд. Бе шумо каналҳои мо, бе хайрои шумо и муҳтоҷо ҳеҷ ҳастам. Аввалаш Худованд, бас шумо, дӯстони азиз, аз ҳаматон миннатдорам. Иншаалло, боварӣ дорам, ки мо сарҷамъона ҳамин хел, алҳамдулилло, аз солҳои диг бо гуфтам, такрорам шавад, гузашта, ки хеле халқи тоҷик сарҷамъ шудаистем. Алҳамдулилло, мақсад дастгири муҳтоҷо, ниёзмандо, блогерро ҳам сарҷамъ шудаистем. Ба ҳам хотир аз ҳамин корҳои ҷазирда инам кӯмакҳо кунем, сторисҳо кунем, поделиться кунем, 10 подписчик, 20 подписчик, чизе дорем. Ба ҳам хотир сарҷамъона мо ҳама вақт пеш мерем, иншаалло. Боз ҳам аз ҳамат миннатдорам. Худо нигаҳбон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ.